салому дуруди бепоён ба кулли форзабонон, ба кулли ҳамватанон, нафароне ки дар Москва қарор доранд. ин сухано барои ҳамо дахл дорад. якдата реклама дорум барои бачакҳои бозори Садовод, барое ки мардуме ки дар аз Москва берун, яъне ки пад Москва зиндагӣ мекунанд, чи дар Истра бошанд, чи дар дигар шаҳракош бошанд, мақсад тез тайёр доранд, шаурма доранд барои ҳамо. ин ҳозир дар бозори Садовод мемонем. яъне бародармон магазини интернетӣ доранд. дар Садовод ҳам ҳаст. ай ҳама ҷода арзонай, гарантиш қатъӣ. ай ҳама ҷода арзонай. бародари тоҷики хумона ина маърамат рақамош занг бизанем, ина сайти интернетиш маърамат када бидроем. ина ма силкаша мемонам, дар комментария закрепит мекунам. бо ина дидем ки тамоми намуд пояфзоло, тамоми намуд вайёра дора либосора. танҳо шумо як занг задан заказ кадан. ина рақамҳои телефонош. хоб бармегардем ба сари нафароне ки шаурма доранд ва тезтайёр доранд. ина ҳама чи омода кадагӣ тапа тайёрай. инами рақамода занг мезанед, ишан бародарои тоҷикои худ монанд. ҳами занг мезанед, намози бомдода аллакай дар пеши магазини тайёр када мемонанд. худшон меоранд. фақат шумо занг мезанед, шаурмаи тайёр, мақсад линги мурғ мегӣ, чизе мегӣ, то моҳире ки бигӣ барои шумо меорану пеши магазинтон. ина ирам рақамошон ина мондагиён. занг бизанед. воқеъ сарбаланду хонобод бошед. ва дар охир чӣ гуфтанем? нафароне ки мехоҳанд граница бигзаранд, аим шаҳраки Москва, дар метро водни стадион офисшонай ширкати Муҳиддин барои гузаштани граница маърамат занг бизанед. худованд барори кортона бития. худованд ҳамин ҷебакатон пури пул шаву ба сари баланд пеши падару модаратон биёед. зиндаву сарбаланд бошед мардуми ғариб. худо нигаҳбони ҳамамо. худо нигаҳбон.